салом тамошобинони азиз, мо тасмим гирифтем имрӯз бо ҳамроҳи шумо дар бораи муодилаи квадратӣ сухан кунем. сараввал намуди умумии муодилаи квадратиро менависонем, яъне ax квадрат плюси bx плюси c баробар аст ба 0. мо аз мактаби миёна медонем ки дискриминанти муодилаи квадратӣ ин баробар аст ба b квадрат минуси 4ac ва решаҳои муодилаи квадратӣ яъне x1 баробар аст ба минуси b плюс минуси реша дискриминант тақсими 2a. акнун мо бо ҳамроҳи шумо нишон медиҳем ки чӣ хел решаҳои муодилаи квадратӣ пайдо мешаванд. сараввал мо бояд қайд кунем ки дар ин ҷо a 0 баробари 0 аст, яъне ки ҳангоми a баробари 0 будан муодилаи квадратии мо ба як муодилаи оддӣ табдил меёбад. Бояд мо сараввал қайд кунем ки a 0 баробари 0 аст. пас муодилаи квадратиро як бор дигар менависонем ax квадрат плюси bx плюс c баробари 0. метавонем муодилаи квадратиро бо x тақсим кунем, ҳар ду тарафашро бо x тақсим мекунем ва аз ин ҷо чӣ ҳосил мекунем? бо x не бо a тақсим мекунем, бо a 0 баробари 0. аз ин ҷо ҳосил мешавад x квадрат плюси b тақсим ax плюси c тақсим a баробари 0. акнун мо ҳаракат мекунем ки аз ифодаи ҳосилшуда квадрати пурраро ҷудо кунем. яъне чӣ хел менависонем x квадрат плюси 2 зарби b тақсими 2a x, яъне дуҳо ихтисор мешаванд ва b тақсими a x ҳосил мешавад, плюси b тақсими 2a дар квадрат минуси b тақсими 2a дар квадрат плюси c тақсими a. акнун аз ин ҷо мо дида метавонем ки ифодаи зерин ба мо квадрати пурраро медиҳад, яъне x плюси b тақсими 2a дар квадрат ва аъзоҳои боқимандаро менависонем. аз аъзоҳои боқиманда аломати минусро аз қавс мебарорем, яъне минуси b тақсими 2a минуси c тақсими a дар қавзи квадратӣ мегирем баробар аз ин ҷо b тақсим 2a дар квадрат, албатта b тақсим 2a дар квадрат. акнун чӣ кор мекунем? қавзи квадратӣ x плюси b тақсими 2a дар квадрат минуси ифодаи зеринро дар таҳти аломати реша нависонда ба квадрат мебарорем, яъне аломати реша b тақсими 2a дар квадрат минуси c тақсим a дар квадрат. яъне ки ҳангоми ба квадрат бардоштан аломати реша аз мо озод мешавад ва мо ба ҳолати аввала бармегардем. аз ин ҷо мо дида метавонем ки аз рӯи формули зарби мухтасар мо ифодаи дар таҳти қавс бударо ба ду қавзи ҷудоӣ ҳосил кунем. яъне формули зарби мухтасар мо медонем ки чунин намуд дорад: a квадрат минуси b квадрат баробар аст ба a минуси b зарби a плюси b. аз рӯи формули зерин ифодаи дар таҳти қавс бударо ба ду қавзи ҷудоӣ ҳосил мекунем. яъне аз ин ҷо аз мо мешавад x плюси b тақсими 2a минуси b тақсими 2a минуси c тақсим a дар таҳти аломати реша b тақсим 2a дар квадрат ва дар қавзи дигари x плюси b тақсим 2a плюси аломати реша b тақсим 2a дар квадрат минуси c тақсими a. яъне аз рӯи формули зарби мухтасар
мо ифодаро ба ду қавзи ҷудоӣ ҳосил намудем. акнун азбаски ифодаи мо баробари нол аст, ҳар яки ифодаҳоро, яъне ҳар яка қавзҳоро бо баробари нол карда ҳосил мекунем. яъне ки кадом вақт ҳосили зарби ду қавз баробари нол мешавад, бояд яке аз онҳо баробари нол бошад ё ки ҳарди онҳоро баробари нол карда нишон медиҳем. мо метавонем яке аз онҳоро нишон диҳем ва дуюмашро мисли якума ҳосил карда метавонем. биёед якуми қавзеро гирифта нишон медиҳем. x плюси b тақсим 2a минуси аломати реша b тақсим 2a дар квадрат минуси c тақсим a баробар аст ба 0. аз ин ҷо аломати решаро ба тарафи рост мегзаронем. x плюси b тақсим 2a баробар аст ба аломати реша b якбора агар аз қавзро аз квадрат озод кунем, b квадрат тақсими 4a квадрат минуси c тақсими a. аз ин ҷо x баробар аст ба дар таҳти аломати реша мо махраҷи умумӣ медиҳем, яъне ба махраҷи умумӣ 4a квадрат меорем. аз мо ҳосил мешавад b квадрат минуси 4ac тақсими 4a квадрат минуси b тақсим 2a-ро низ ба тарафи рости баробарӣ мегзаронем. минуси b тақсими 2a. аз ин ҷо мо дида метавонем ки аз 4a квадрат, яъне ифодае дар таҳти аломати реша буда, аз мо ҳосил мешавад b квадрат минуси 4ac. аз 4a квадрат аз таҳти аломати реша аз мо 2a ҳосил мешавад. 2a минуси b тақсими 2a. онҳоро ба як махраҷи умумӣ меорем, яъне b квадрат минуси 4ac минуси b тақсими 2a. ин буд x1 мо. x2 мо низ бо ҳамин намуд ҳосил мешавад, яъне ки минуси b квадрат минуси 4ac дар таҳти аломати реша. яъне ки x2 моро мо метавонем дар ин ҷо агар ҳангоми x2-ро баробари 0 кардам, мисли қадами аввала аз мо ҳосил мешавад минуси b минуси аломати реша b квадрат минуси 4ac тақсими 2a. аз ҳамин сабаб мо метавонем аломати решаро ба ягон ҳарфи d ишора кунем. аз ҳамин ҷо ҳосил мешавад дискриминанти мо, яъне b квадрат минуси 4ac. решаҳои муодилаи квадратиро ҳосил намудем. бо ҳамин видеои имрӯзаи мо ба охир расид. шумо низ метавонед мисолу масъалаҳои шавқовари худро барои мо ирсол кунед ва мо онҳоро бо ҳамроҳи шумо ҳал мекунем.